салом алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, ҳамватанони азизу гиромӣ. Барои хурсандии шумо, барои рӯҳбаландии шумо хурсандӣ болои хурсандӣ аст. Боз як бародари азизи мо аз Водии Зарафшон, ҳамдиёри худамон, аз диёри бобои рӯдакӣ Шодварз Мирзоев аз деҳаи Зери Ҳисор, ноҳияи Панҷакент барои шумо ва танҳо як рӯз консерт таҳти унвони дӯстиро ҷустуҷӯ дорем мо баргузор мегардад. Санаи консерт 4 июн, Суроға, шаҳри Москва, кафе Самарқанд Сити, метро плошад Ильич, кӯчаи Волочаевская, Д12А. маълумоти бештарро дар рақамҳое ки дар экранҳо мебинед занг зада дастрас намоед. Соати баргузор 19:00. биёед дӯстони азиз, ҳатман дер намонед. аз номи мо ба ҳамин бародари азиз ба Шодварз Мирзоев саломи моро расонида бошед ва аз бародари азиз Шодварз Мирзоев низ хоҳиш дорем ки ба мухлисону ҳамватанони гиромии мо саломи гарму ҷӯшони моро расонида бошад. саломату сарбаланд бошед. тансиҳативу хонаводӣ насиб بر کی گویم حسرت تو